ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро манзури шумо мегардонем. 10 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ Таълатбек Масадиқовро ки бо сафари корӣ ба Душанбе омадааст ба ҳузур пазируфтанд. сарвари давлат дар оғози суҳбат Таълатбек Масадиқовро барои ба кор дар вазифаи дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ шурӯъ карданаш табрик гуфтанд. ҷонибҳо масъалаҳои мубрами ҳамкорӣ дар доираи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро баррасӣ карданд. дар бораи вазъият дар минтақаи масъулияти созмон ва атрофи он мубодилаи афкор сурат гирифт. ҳамчунин масъалаҳои минтақавӣ ва байналмилалии муосир баррасӣ шуд. таваҷҷӯҳи хос ба тақвияти ҳамкорӣ дар доираи созмон барои таъмини вокуниши саривақтӣ ва самаранок ба таҳдиду хатарҳои амниятӣ зоҳир гардид. дар ин замина пешвои миллат аҳамияти татбиқи ҳамаҷонибаи қарорҳои дар ин самт аз ҷониби шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ қабулшударо таъкид намуданд. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо президенти Иттиҳоди ҷаҳонии гӯштин Нинал Лалович мулоқот намуданд. дар оғози мулоқот муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташрифи нахустини меҳмон ва ҳайати ҳамроҳро ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри зебои Душанбе самимона хайрамақдам гуфта қайд намуданд ки ин сафар қадами муҳим ва муассир дар самти таҳкими ҳамкориҳои минбаъда дар соҳаи варзиш бахусус гӯштин ки аз зумраи маъруфтарин ва маҳбубтарин намудҳои варзиш дар кишвари мо маҳсуб меёбад хоҳад буд. президенти Иттиҳоди ҷаҳонии гӯштин Нинал Лалович ба раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои истиқболи самимӣ изҳори сипос намуда таъкид дошт ки дар оянда ҳамкориҳо дар ин самт бо ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи хеле хубу муассир ба роҳ монда хоҳад шуд. дар мулоқот ҳамчунин дурнамои ҳамкориҳои минбаъда рушди навъҳои гӯштин дар Тоҷикистон муфассал мавриди баррасӣ қарор дода шуд. солҳои охир баҳри иҷрои дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе биноҳои наву замонавӣ бунёду ба истифода дода шуданд ки амалисозии тадбири мазкур ба таъмини некуаҳволии мардум мусоидат намуд. дар идомаи ҳамин иқдом имрӯз бо иштироки раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт меҳмонхонаи Амар мавриди истифода қарор гирифт. гузориши хабарнигорони мо. 10 апрел раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт меҳмонхонаи муҳташами Амарро мавриди истифода қарор доданд. меҳмонхона аз 8 ошёна бо таххона иборат буда корҳои сохтмонии он бо қарори раиси шаҳри Душанбе соли 2025 оғоз гардида буд. зимнишиносҳои аз шароити хизматрасонӣ дар ин иншооти замонавӣ ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки он аз 77 ҳуҷра аз ҷумла 2 ҳуҷра дар ошёнаи ҳаштум барои меҳмони воломақом, 10 ҳуҷраи люкс ва 65 ҳуҷраи стандартӣ иборат мебошад. дар маҷмӯъ меҳмонхона барои 150 меҳмон дар як вақт пешбинӣ гардидааст. бино ҳамчунин дорои толори маҷлисгоҳ ва тарабхонаи барҳаво буда баъди ба истифода додани он беш аз 30 нафар мутахассисони соҳибтаҷриба соҳиби ҷойи кори доимӣ хоҳанд гашт. лоиҳакаши иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Интерпроект ва пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷмеъмор маҳсуб ёфта он бо унсурҳои милливу муосир бунёд ва бо истифода аз санъати баланди меъморӣ ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ мебошад. ин меҳмонхонаи зебову замонавӣ дар доираи тадбирҳои созандагиву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бунёд гардидааст. баъд аз ошно гардидан бо шароит ва хизматрасонӣ дар меҳмонхонаи Амар раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба дастандаркорон барои ҷавобгӯ ба талаботи меъморию шаҳрсозӣ бунёд намудани иншооти мазкур изҳори сипос намуда онҳоро ба кору хизматрасонии баланди соҳавӣ, одобу рафтори намунавӣ ва риояи суннатҳои баланди меҳмондории миллӣ ҳидоят намуданд.
созандагӣ масъулияти бузург ва рисолати миллат аст. ҳар иқдоми ободонӣ қадамест ба сӯи субот, пешрафт ва зиндагии шоиста. Ояндаи кишвар аз заҳмати имрӯз вобаста аст. пас бо ирода ва садоқат месозем. кишоварзӣ нерӯи пешбарандаи рушди кишвар. имрӯз деҳқонони тоҷикистон бо азму иродаи қавӣ ба майдон баромада дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда мегузоранд. дастгирии давлат ва заҳмати содиқона заминаи ҳосили фаровон ва пешрафти устувор. рушди ҳунарҳои мардумӣ, эҳёи фарҳанг ва муаррифии миллат. адрасбофӣ ҳамчун ҳунари нодир имрӯз бо нафаси тоза рушд ёфта ҷойгоҳи худро дар бозорҳои дохиливу хориҷӣ мустаҳкам мекунад. дастгирӣ ва таваҷҷӯҳ ба ҳунармандон қадами устувор ба сӯи ҳифзи мерос ва пешрафти иқтисодӣ. хизмати ҳарбӣ, мактаби мардонагӣ ва сипари боэътимоди давлат. имрӯз ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваста дар ҳифзи амнияту оромии кишвар саҳми арзанда мегузоранд. ватанро ҳимоя кардан қарзи муқаддас ва нишонаи садоқат ба миллат. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ бо донорҳо ва шарикони рушд дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ баргузор шуд. ҳадафи тадбири мазкур баррасии рафти татбиқи лоиҳаҳои ҳамкорӣ ва расидан ба ҳадафҳои стратегии кишвар то соли 2030 аз ҷумла таъсиси ҷойҳои корӣ, рушди касбомӯзӣ, рақамикунонӣ ва дастгирии табақаҳои осебпазир арзёбӣ гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар меҳмонхонаи Кран Плаза Душанбе бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, роҳбарияти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, роҳбарони як қатор вазорату идораҳо, намояндагони шарикони рушд ва созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷумла Бонки ҷаҳонӣ, Бонки Осиёи рушд ва Созмони байналмилалии муҳоҷират ҷаласаи шурӯи ҳамоҳангсозӣ бо донорҳо ва шарикони рушд дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ баргузор гардид. қайд гардид, ки ҷаласаи мазкур барои ҷалби бештари донорҳо ва шарикони рушд, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, рушди шуғли пурмаҳсул, густариши хизматрасониҳои рақамӣ ва ташкили омӯзиши касбу малакаҳо заминаи мусоид фароҳам меорад. ҳамзамон таваҷҷӯҳи хос ба рушди ҳунармандӣ ва ҷалби ҷавонон ба иқтисоди миллӣ зоҳир карда шуд, ки дар маҷмӯъ ба татбиқи ҳадафи стратегияи саноатикунонӣ бо сурати кишвар мусоидат менамояд. зимни суханронӣ масъулин аз сатҳи ҳамкориҳои судманд бо донорҳо ва шарикони рушд, ки дар татбиқи лоиҳаҳои муҳими соҳа саҳмгузор мебошанд, изҳори қаноатмандӣ намуданд. ҳамзамон таъкид гардид, ки дар вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ислоҳоти бунёдӣ идома дошта, бахусус дар самтҳои касбомӯзии аҳолӣ, рушди ҳунармандӣ, танзими муносибатҳои меҳнатӣ ва идоракунии равандҳои муҳоҷират тадбирҳои муассир амалӣ мекарданд. гузариш ба иқтисоди рақамӣ дар соҳаҳои меҳнат ва шуғл, инчунин такмили хизматрасониҳои иҷтимоӣ аз афзалиятҳои асосӣ маҳсуб меёбанд. барои ноил шудан ба ин ҳадафҳо ҷалби сармоягузориҳои иловагӣ, кӯмаки техникӣ ва омӯзиши таҷрибаи пешрафтаи байналмилалӣ зарур шумурда шуд. дар фарҷоми ҷаласа пешниҳодҳо ва ташаббусҳои мушаххас оид ба густариши ҳамкориҳои минбаъда баррасӣ гардида, қарорҳои дахлдор қабул шуданд. тибқи иттилоъ, иҷрои онҳо дар ҷаласаҳои навбатии шӯро мавриди арзёбӣ қарор хоҳанд гирифт. робитаҳои Тоҷикистон дар самти рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ бо кишварҳои дуру наздик тақвият дода мешавад. дар ҳамин замина дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ҷаласаи шурӯи 48-уми кумитаи байнидавлатии авиатсионӣ доир шуд. тафсилот дар гузориши навбатӣ. дар шаҳри Душанбе шӯрои 48-уми кумитаи байнидавлатии авиатсионӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ роҳбарони аввали авиатсияи гражданӣ ва муовинони вазирони нақлиёти давлатҳои иштирокчии созишнома аз қабили ҷумҳурии Қазоқистон, Арманистон, Қирғизистон, Беларус, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва Федератсияи Русия иштирок намуданд. ҳадаф аз баргузории шӯро ҳамоҳангсозии фаъолият дар соҳаи авиатсияи гражданӣ аз ҷумла бехатарии парвозҳо, сиёсат дар соҳаи нақлиёти ҳавоии байналмилалӣ, истифодаи фазои ҳавоӣ ва ташкили ҳаракати ҳавоӣ, ҷорӣ намудани санадҳои меъёрии байнидавлатии мувофиқашуда, стандартҳои байналмилалӣ ва қоидаҳо дар соҳаи авиатсияи гражданӣ арзёбӣ гардид. зимни чорабинӣ масъулини вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон иброз намуданд, ки кумитаи байнидавлатии авиатсионӣ мақоми доимамалкунанда буда барои амалисозии созишнома дар бораи авиатсияи гражданӣ ва истифодаи фазои ҳавоӣ аз соли 1991
таъсис дода шудааст. шӯрои 48-уми кумитаи байнидавлатии авиатсионӣ баъди 35 соли фаъолият бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз январи соли 2026 мувофиқи низомнома дар бораи шӯро бори нахуст роҳбарии раиси шӯро аз ҷониби намояндаи ваколатдори ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи қарори шӯрои кумитаи байнидавлатии авиатсионӣ ба муҳлати 3 сол оид ба авиатсия ва истифодаи фазои ҳавоии иттиҳоди давлатҳои мустақил интихоб гардида раисиро дар шӯро роҳбарӣ менамояд. ин чорабинӣ мақоми Тоҷикистонро дар арсаи авиатсияи байналмилалӣ тақвият бахшида имкон медиҳад ки таҷрибаи кишвар дар соҳаи нақлиёти ҳавоӣ ва инфрасохтори фурудгоҳҳо ва зиёд гардидани хатсайрҳо заминаи мусоид фароҳам гузорад. қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон сипари боэътимоди давлату миллат кафили амнияти суботи кишвар ва тартиботи ҷамъиятӣ ба ҳисоб рафта ҳайати шахсии он аз замони таъсиси то имрӯз вазифа ва ӯҳдадориҳои хизматии худро содиқона ва софдилона иҷро карда истоданд. Имсол аз таъсиси ин ниҳоди қудратӣ 33 сол пур шуд. Ба ин муносибат дар шаҳру ноҳияҳои кишвар чорабиниҳои гуногуни фарҳангии ҳарбӣ ватандӯстӣ баргузор гардид. имсол аз таъсисёбии қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон 33 сол пур шуд. ба ин муносибат дар шаҳри Душанбе чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. давоми фаъолият кормандон ва сарбозони ин ниҳоди қудратӣ бо нишон додани малака ва дониш инчунин иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. дар ҳамин ҷо аз ҷониби сарбозони қисми ҳарбӣ ба сокинони шаҳри Душанбе машқҳои ҳарбӣ тактикӣ бо усулҳои ҷолибу диданӣ пешниҳод гардид. дар қисмати расмии чорабинӣ масъулини вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои дохилӣ, намояндагони сохторҳои дахалдор ва кормандони касбу кори гуногун иштирок намуданд. зимни баромад таъкид шуд ки қушунҳои дохилӣ сохтори ҳарбии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷузъи ҷудонашавандаи қувваҳои мусаллаҳи кишвар аввалин сохтори ҳарбии Тоҷикистони соҳиби истиқлол ба ҳисоб меравад, ки 10 апрели соли 1993 ба таври расмӣ қушунҳои дохилӣ ҳамчун сохтори ҳарбии вазорати корҳои дохилӣ таъсис дода шуд. бо назардошти вазъияти мураккаби сиёсии кишвар ва таҳдиди воқеӣ ба истиқлолияти Тоҷикистон сохтори қушунҳои дохилӣ такмил дода шуда то соли 1995 дар ҳайати он қисмҳои ҳарбии нав таъсис дода шуд. ҳайати шахсии қушунҳои дохилӣ аз рӯзҳои аввали таъсисёбии қушун намунаи ибрати афсарону сарбозони дигар сохторҳои ҳарбии кишвар буданд. қушунҳои дохилӣ асосан баҳри таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар пойтахти мамлакат ва марказҳои маъмурии вилоятҳо ва таъмини амнияти иншоотҳои махсусан муҳими давлатӣ равона гардидааст. дар ин замина ҳамзамон сарбозони қушунҳои дохилӣ дар ҳамбастагӣ бо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ба хизмати посбонӣ, пайроҳадорӣ ҷалб карда мешаванд, ки омили мазкур барои таъмини амнияти шаҳрвандону меҳмонон, пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояту ҳуқуқвайронкуниҳо мусоидат карда истодааст. барномаи фарҳангӣ бо иҷрои сурудҳои ватандӯстона ба чорабинӣ шукӯҳи хоса замн намуд. با افتخار تجلیل 33 سالگی تأسیسیابی قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در قسم حربی قشون‌های داخلی در شهر خوروغ چهاربینی با شکوه تنتنوی و گذشت نظامی برگزار گردید. اشتراکداران از نمایشگاه تشکیل نموده ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت دیدن نموده و فعالیت سربازان و افسران بهای بلند دادند. چهاربینی با صدا دادن سرود ملی جمهوری تاجیکستان و وارد نمودن پرچم جنگی آغاز گردیده گفته شد که توجه و غمخوری‌های دائمی پیشوای ملت سرفرمانده اولی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان
қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ имрӯз дорои шароити муосири хизмат ва техникаву таҷҳизоти пешрафта мебошад. Қайд гардид ки бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ҳайати шахсӣ дар ҳифзи арзишҳои давлатӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии қонуншиканиҳо саҳми назар аст мегузорад. Дар идомаи чорабинӣ сарбозони қисми ҳарбии намунаи машқҳои тактикии ҷангӣ аз ҷумла ҷанги танбатан, камингирӣ ва усулҳои истифодаи яроқи оташфишонро бо маҳорати баланд нишон доданд. ҳамзамон як қатор афсарону сарбозони қисми ҳарбии 3504 бо сипосномаҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилоят ва ифтихорномаҳо инчунин мукофот қадрдонӣ гардиданд. гузашти низомии сарбозону афсарон, кормандони милитсия, воҳидҳои таъиноти махсус ва гарнизони ҳарбии хорух анҷомбахши чорабинии тантанавӣ гардид. муҳофизати ватан модар иҷрои рисолати волои шаҳрвандӣ ва ифтихору сарафрозии ҳар фард аст. аз онҳое ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил гаштаву бо шуҷоату матонати хеш дар суботи сартосарӣ ҳисса мегузоранд, давлату миллат умеду эътимоди зиёд доранд, чун афкори солиму талоши созандаи онҳо танҳо пешрафту шукуфоиро натиҷа мегузорад. мактабе буд ки ҳар лаҳзаи дар он буланд зоҳиру ботинамро омодаи ҳифзи сарзамин кардааст. аз ин мактаб лаҳзаҳои аз ҳама хуби зиндагиамро дар ёд дорам. рафиқоне пайдо кардам ки метавонад намунаи садоқату эътимод бошад. воқеан заминаи ташаккули бештари ватандӯстӣ, эҳтиром ба миллат, муқаддасоти олӣ ва рӯҳану ҷисман обутобӣ ёфтан аз замони хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ оғози нав меёбад. ин мактабест ки дар он фарзандони асилу бароманд, шуҷоу ватандӯст ва дар масири устувории суботи сиёсӣ ҳиссагузор камол меёбанд. ин мактаби зиндагист, мактабе ки афсарону сарбозонаш омили ифтихору сарафрозии волидони хеш ҳастанд. рафиқонам мегуфтанд ки ҳар ҷамъомате ки дар он падарат мебуд ҳатман мавзӯи хизмати ҳарбиро баррасӣ менамуд. вақтҳои тамос модарам мегуфт ки ту муҳофизи ману модарони дигар ҳастӣ. фақат падару модарам не, балки ҳамаи наздиконам бо ман ифтихор доштанд. рӯзҳои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҳар сарбоз на танҳо як ифтихор аст. ҳар лаҳзаи узви ин ниҳод будан бо таҳлил, омӯзиш ва аз худ кардани донишу маҳорати ҳарбӣ пушти сар мешавад. истифодаи силоҳу лавозимоти ҷангӣ, техникаҳои ҳарбӣ, мутобиқ гаштан ба ҳаракат дар шароити кӯҳу пушта ва ҷодаҳои ноҳамвор, доштани маълумоти кофии ҷуғрофӣ, арзиши воқеӣ ва назорати доимии сарҳад ва расонидани маълумоти фаврӣ дар ҳолатҳои зарурӣ барои хизматчиёни ҳарбӣ шарти муҳим аст ки ин ҳама аз ҷониби афсарони соҳибтахассус ва дорои касбияти баланд ба ҳар сарбоз омӯзонида мешавад. то куҷо муқаддас будани ватан, шиносоӣ ва истифодаи дурусти силоҳу техникаҳои ҳарбӣ ва дар кадом вазъу ҳолат чикор карданро дар замони хизмати ҳарбӣ аз худ кардем. имрӯз ифтихор мекунам ва итминон дорам ки таҷрибаи асбоб кардамро метавонам дар муқобили ҳама гурӯҳ равиҳое ки қасди ноором сохтани миллату давлати азизамро доранд истифода карда аз нақшҳои онҳо пешгирӣ намоям. ҳамсуҳбатони мо ки шомил ба захираи афсарони эҳтиётӣ ҳастанд, ҳоло дар донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ ва донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳ темур фаъолият карда бо ба насли ҷавон дониш меомӯзонанд. садоқати онҳо пас аз адои хизмати мо дар ватан имрӯз низ бо талоши раҳнамоии ҷавонон ба сӯи илму маърифат хуб эҳсос мешавад. рақамикунони кишоварзӣ қадами муҳим дар рушди комплекси агросаноатӣ мебошад. ин раванд ба беҳтар шудани самаранокӣ ва сифати истеҳсолот, дастрасӣ ва гирифтани маълумотҳо, беҳтар намудани истифодаи захираҳо ва афзоиши даромаднокии соҳа замина мегузорад. ҳикматулло назарзода гузориш медиҳад. кишоварзӣ бахши муҳими иқтисодиёти тоҷикистон буда, ба туфайли он истеҳсоли тақрибан 23% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, зиёда аз 70% ҷойҳои корӣ, 25% содирот ва 35% даромади андоз ба буҷет таъмин карда мешавад. бо тақозои замон имрӯз зеҳни сунъӣ ва технологияҳои инноватсионӣ ба тамоми соҳаҳо аз ҷумла ба соҳаи кишоварзӣ низ устуворона ворид шуда истодааст. истифодаи техникаву технологияи инноватсионӣ ба деҳқонон имкон медиҳад ки истеҳсолоти худро ба нақша гирифта сифати маҳсулотро ба маротиб беҳтар гардонанд. дар шароити имрӯза ин афзалиятҳо ба мо имкон медиҳад ки яъне корҳои дастӣ кормандони соҳаи кишоварзӣ камтар карда шавад ва зиёдтар мо таваҷҷӯҳ мекунем ба нерӯи яъне ақлонии имрӯзаи соҳаи кишоварзӣ бояд гузарем ва ин омилҳо сабаби он мегарданд ки
سمنوکی اقتصادی کارخانه‌های کشاورزی و عموما در ساحه خوزه کشاورزی بلند برداشته در مناطق اشغال در سطح معین تامین کرده می شود. متخصصان پیشگویی میکنند که تطبیق تکنولوژی‌های رقمی با تحولات ساحه کشاورزی و استحصال آسان‌تر محصولات عضوقواری مساعدت می‌نماید. علاقه شبکه‌های نیرانی نتیجه‌های حاصلناکی را پیشگویی کرده در قبول قرارهای درست یاری می‌رسانند. این تکنولوژی‌ها ارزان نیستند ولی آنها امکانیت می‌دهند که دهقانان خراجات نوری‌ها و زهرداروها را کم نموده حاصلناکی را افزون نمایند. خراجات‌های استحصالی منتظم کم می‌گردند. ارزش اصلی محصول پست می‌شود. در نتیجه طلبات با محصولات کشاورزی زیاد می‌شود. رقم کنونی اقتصادیات مساعده می‌کند. معلومات‌های دقیق با حسابگیری دقیق در ساحه کشاورزی اید به استحصال محصولات، اید به کشت زراعت‌های کشاورزی، اید به مقدار زمین‌های کشاورزی حساب‌ها دقیق معین کرده می‌شود. بنا به پیشگویی کارشناسان استفاده ثمرناک تکنولوژی‌های اینواسیونی که امروز برای رشد ساحه کشاورزی افق‌های نو می‌گشاید، استحصالات و سطح امنیت عضوقواری را بلند می‌بردارد. جشن زیبایی، خرمی و شکوفایی نوروز هنوز هم در شهر و ناحیه‌های کشور با روحیه بلند تجلیل می‌گردد. ساکنان با آراستن خوان نوروزی، تشکیل بازی‌های گوناگون ورزشی، نمایش هنرهای مردمی و برنامه‌های رنگین فرهنگی از این جشن کهن بنیادی از نیاگان میراث مانده خرسندی می‌کنند. از تجلیل نوروز فرخنده‌پای در شهر و ناحیه‌های کشور همکاران ما گزارش می‌دهند. کارمندان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه در محله گاستلو جشن بین المللی نوروز را تجلیل نمودند. این جشن بوستانی که رمز احیای طبیعت، پاکیزگی و آغاز زندگی نو محسوب می‌یابد، با اشتراک مسئولین و دایره وسیع کارمندان و ساکنان محله برگزار شد. میدان بزمگاه با شعارهای ایدانه و آرایشات ملی زیب و زینت یافته فضای واقعاً ایدانه فراهم بود. کارمندان و ساکنان با لباسهای ملی و تعبیر بالیده به مکان برگزاری چورابینی حاضر شدند. همزمان نمایش هنرهای مردمی تشکیل گردیده هنرمندان محصول دست خود را از قبیل گلدوزی، زرگری، کلالگری و دیگر هنرهای قدیمه را پیشکش تماشابینان نمودند. این چنین گوشه‌های مخصوصی طعام‌های ملی و دیگر غذاهای سنتی به معرض تماشا گذاشته شده بود. ضمن چورابینی ابراز گردید که نوروز برای آنها نه تنها عید بهار بلکه رمز وحدت، دوستی و همدیگر فهمی میباشد. ابراز گردید که نوروز نه تنها جشن ملی تاجیکان بلکه عید دوستی و همدیگر فهمی تمام بشریت میباشد. در ادامه چورابینی بین کمیته‌های اجرایی ابتدایی حزب با مقصد بلند برداشتن حس وطندوستی و فرهنگ پروری، این چنین تحکیم فعالیت کمیته‌های اجرایی ابتدایی حزبی در سمت کارهای فرهنگی آزمون برگزار شده جنبست گردید. غالبان در فضای تنتنوی با تحفه‌ها قدردانی کرده شدند. با مقصد گرامیداشت ارزش‌های ملی و فرهنگی و احیای عنعنه و سنت‌های اجدادی، نوروز بین‌المللی در ناحیه اشکاشم ولایت مختار کوهستان بدخشان با صمیمیت خاص تجلیل گردید. در این روزهای پرنشاط ساکنان ناحیه با روحیه بلند وطن‌دوستی، افتخار ملی و محبت به فرهنگ و تمدن اجدادی نوروز را همچون جشن وحدت و سازندگی استقبال گرفتند. نوروزگاه با شعار و آویزه‌های پرمحتوا در وصف جشن نوروز، صلح و وحدت و استقلالیت آرا داده شده، در آن نمایش هنرهای مردمی، محصولات کشاورزی و دستاوردهای آموزگاران و خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی برگزار گردید. مراسم ایدانه را محصول دستان هنرمندان، کشاورزان و ورزشکاران ناحیه نیز تراوت دیگر بخشید. ضمن چورابینی قید گردید که با تشبس‌های فرهنگ پرورانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون نوروز مقام بین المللی را کسب نموده و فهرست میراث غیرمادی یونسکو وارد گردیده است. نوروز پیوندگر نسل‌ها، احیاگر ارزش‌های ملی و رمز صلح و وحدت عنوان کرده شد. در دایره تنتنه‌های نوروزی مسابقه گشتین ملی با اشتراک پهلوانان ولایت برگزار گردیده، برنامه فرهنگی اهل هنر ناحیه اشکاشم انجام بخش منطقه چورابینی نوروزی گردید. کارمندان فیلیال جمعیت سهامی کشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر ایستراوشن جشن بین المللی نوروز خجسته‌پای را با شکوه و شهامت خاصه تجلیل نمودند. در چورابینی ایدانه مسئولین و نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ایستراوشن، راهبران و کارمندان شبکه‌های تقسیمات برق 9 شهر و ناحیه‌ها از جمله ایستراوشن، پنجکент، عینی، کوهستان مسچو، شهرستان، دیواشتیج، ظفرآباد، سپیتامن، جبور رسولف شرکت ورزیده به تجلیل این جشن اجدادی شکوه تازه بخشیدند.
дар саҳни васеи филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Истаравшан варзишгарону ҳунармандони асили минтақа ҳунарнамоӣ карда ба меҳмонон тарзи гӯштингирии миллиро намоиш доданд. Дар растаи дигар меҳмонон аз намоиши анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ аз қабили суманак, ҳафтсину ҳафтчин, мошу биринҷ, самбӯса, лӯби шӯрбо ва ҳалвою шириниҳо дидан намуда, аз рақсу бозӣ ва шеъру сурудхонии кормандони соҳаи энергетика рӯҳу илҳоми тоза гирифтанд. Дар ин рӯз ба як қатор фаъолон ва кормандони соҳаи энергетика сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Баҳри болидахотирӣ ва шодии аҳли ҷамъомадагон, барномаҳои рангини консертӣ ва саҳнаҳои театркунонидашудаи бахши фарҳанги шаҳри Истаравшан ҳамзамон ҳунарнамоии ҳаҷвинигорони шинохтаи кишвар ба чорабинии наврӯзӣ шукӯҳи хоса бахшиданд. ҷашни кӯҳану аҷдодии наврӯзи байналмилалӣ дар литсеи касбии техникии шаҳри Истаравшан низ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва риояи суннатҳои ин ҷашни бостонӣ ташкилу баргузор карда шуд. Бахшида ба муносибати иди наврӯз дар саҳни майдони варзишии литсей намоиши маҳсули ҳунарҳои дастии донишҷӯён ба маърази тамошо гузошта шуд, ки таваҷҷӯҳи аҳли ширкаткунандагони чорабинии наврӯзиро ба худ ҷалб намуд. Дар ин рӯзи фараҳбахш аз чеҳраи ҳар як ширкаткунандагони чорабинӣ нишони ҳуввияти миллӣ, болидахотирӣ аз баргузории ҷашни қадимаи наврӯз, муҳаббату садоқат ба арзишҳои милливу фарҳангӣ ва шукргузорӣ аз ватани ободу осоишта ҳувайдо буд. Наврӯз дар асл ҷашни зиндагисоз буда, дар даврони соҳибистиқлолӣ бо ҷаҳду талошҳои пайгиронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав эҳё гардидаву мақоми байналмилалиро соҳиб гардид. Натиҷаи заҳматҳои бедариғи фарзанди фарзонаи миллат буд, ки имрӯзҳо ҷашни наврӯз дар гӯшаву канори олам бо суннату анъанаҳои хоси миллии тоҷикона қайд гардида истодааст. Дар ҷараёни чорабинии идона ба як идда ашхосе, ки барои фаъолияти пурмаҳсули меҳнатӣ, иштирок дар чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ, саҳм гузоштан дар рушди соҳаи ҳунармандӣ ва дар омода кардани кадрҳои баландихтисос саҳми арзанда гузоштанд, нишони сарисинагии соҳаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии Тоҷикистон ва сипосномаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан супорида шуд. Дар идома барномаи фарҳангиву консертии навозандагону сарояндагони бахши фарҳанг ва донишҷӯёни литсеи касбии техникии шаҳри Истаравшан анҷомбахши чорабинии идона бахшида ба наврӯзи аҷам гардид. дар доираи тадбирҳои идона бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар маркази шаҳраки ғарби ноҳияи Рашт карнавали идона бо иштироки васеъи омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо шукӯҳу шаҳомати хос баргузор гардид. дар оғози тантанаҳои наврӯзӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ва дигар меҳмонон аз намоиши дастовардҳои соҳаи маориф, хони наврӯзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дида намуда ба маҳорату малакаи онҳо баҳои баланд доданд. чорабинии мазкур дар фазои тантанавӣ сурат гирифта, иштирокчиён бо рӯҳияи баланди идона, эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва ифтихор аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар фаъолона ширкат варзиданд. омӯзгорону хонандагон бо либосҳои миллӣ, рамзҳои наврӯзӣ ва барномаҳои рангини фарҳангӣ дар ин карнавали бошукӯҳ сам гузошта фазои идонаро боз ҳам шукуфон гардониданд. зимни баргузории карнавал намоиши анъана ва суннатҳои қадимаи миллӣ аз ҷумла оростани дастархони наврӯзӣ бо ҳафтсину ҳафтчин, пухтани суманак, пешниҳоди ҳунарҳои мардумӣ, инчунин суруду рақсу саҳначаҳои тарбиявӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд, ки бозгӯкунандаи фарҳанги ғанӣ ва тарихи кӯҳани миллати тоҷик мебошад. қайд гардид, ки наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёи табиат, рамзи дӯстию ҳамдигарфаҳмӣ, оғози корҳои саҳроӣ ва кишоварзӣ буда дар таҳкими худшиносии миллӣ, тарбияи насли наврас дар рӯҳияи эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва гиромидошти анъанаҳои ниёгон нақши муассир дорад. карнавали идона бо рӯҳияи баланд ва хотири нек ба анҷом расида бори дигар ваҳдату ҳамдилии сокинон ва муҳаббати онҳоро нисбат ба арзишҳои миллӣ ва фарҳанги аҷдодӣ собит намуд. дар охири ҳамоиш аз ҷониби омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Рашт барномаи фарҳангӣ саршор аз меҳру муҳаббат ба ватани азиз ва наврӯзи байналмилалӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар ҷамоати қиблаи деҳаи оқтои ноҳияи рӯдакӣ фестивалозмунҳои сайри гули лола, садранги чакан ва кадбонуи беҳтарин бо шукӯҳ шаомати хоса ва дар фазои идона баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ бо мақсади эҳёи анъанаҳои неки миллӣ, тарғиби фарҳанги либоспӯшии тоҷикона, рушди ҳунарҳои мардумӣ ва баланд бардоштани завқи зебоипарастии бонуон роҳандозӣ карда шуд. дар ҷараёни фестивал иштирокчиён маҳсули дастранҷи худро ба намоиш гузошта, ҳунару маҳорати худро дар бахшҳои гуногун муаррифӣ намуданд. аз ҷумла дар бахши садранги чакан бонуон намунаҳои гуногуни чаканҳои рангоранг ва зебои миллиро пешкаши тамошобинон гардониданд, ки ҳар яке бо услуб ва ороиши хоси худ диққати
диққати ҳозиринро ҷалб мекард. Дар бахши кадбонӯи беҳтарин иштирокчиён бо омодасозии таомҳои лазизи миллӣ, ороиши дастархони дона ва муаррифии фарҳанги меҳмондории тоҷикона рақобати солим нишон доданд. ҳамзамон бахши сайри гули лола бо намоиши гулҳои рангоранг ва тарғиби зебои табиат фазои донаро боз ҳам рангорангтар намуд. таъкид кардид ки чунин чорабиниҳо барои ҳифз ва рушди фарҳанги миллӣ, муаррифии арзишҳои суннатӣ ва тақвияти нақши занон дар ҷомеа аҳамияти калон дорад. ҳамчунин барои болида намудани хотири иштирокчиён ва меҳмонон барномаи рангини фарҳангӣ ташкил карда шуд. пахтакори яке аз бахшҳои сердаромад маҳсуб ёфта истифодаи босамари он дар беҳсозии сатҳи иҷтимоии аҳолӣ ва таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом замина мегузорад. бо мусоид омадани боду ҳаво пахтакорони вилояти хатлон маъракаи кишти пунбадонаро вусъат мебахшанд. гузориш дар ин хусус. маъракаи кишти пунбадона дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти хатлон вусъати тоза дошта. мувофиқи дурнамо имсол бояд дар вилоят дар майдони 124500 гектар кишти навъҳои ба иқлими минтақа мутобиқу серҳосили ин зироати техникӣ ба роҳ монда шавад. тавре масъулини соҳа иттилоъ медиҳанд баҳри саривақт ва дар муҳлати тавсиянамудаи олимони соҳа анҷом додани маъракаи кишти пунбадона дар вилоят шароити мусоид аз ҷумла техника ва тухмии зироат таъмин карда шудааст. ҳамин аст ки раванди кишти пунбадона дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилоят ҷараёни тоза гирифта. ҳамарӯза то 1090 техника барои таъмини саривақтиву сифатноки кишт ба саҳро сафарбар гардидаанд ки аз инҳо 87 ададашро тухмипошакҳои зери плёнка ташкил медиҳад. пахтакорони вилояти хатлон дар ин самт таҷрибаи зиёд дошта сол аз сол ба пеш гирифтани роҳу усулҳои манфиатовари кишт, шурӯъ аз омода намудани замин, интихоби тухмиҳои серҳосилу ба иқлими минтақа мутобиқ ва бо истифодаи техникаҳои мавҷуда ҳосилнокиро зиёд менамоянд. соли гузашта хоҷагидорони пахтакори вилоят дар майдони 20500 гектар кишти зери плёнка гузарониданд ки аз ҳар як гектар 35 то 60 сентнер ҳосил ба даст оварданд. ин мавсим масъулин мақсад гузоштанд ки дар масоҳати 50 000 гектар кишти зери плёнкаро ба роҳ монанд. то ин дам 8367 гектар кишт карда шудааст. соли 2021 ҳар як гектар 35 сентнери пахта ҷамъ овардем. имсол мақсад дорем ки пахтаи зери плёнка чӣ кунем да кишт кунем. токунун дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти хатлон маъракаи кишти пунбадона бо суръати хуб идома дошта дар маҷмӯъ дар майдони 31719 гектар кишт гузаронида шудааст ки ин нишон дод аз ҷараёни муташаккилона ва истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ дарак медиҳад. кишоварзони вилояти хатлон аз тамоми шароиту имкониятҳо истифода мебаранд ки имсол низ дурнамои истеҳсоли пахтаро таъмин намоянд. айни замон дар баъзе минтақаҳо аллакай нашъунамои хуби ин зироати гармидӯст ба назар мерасад. масъулин ва хоҷагидорони вилоят мақсад доранд ки бо истифода аз таҷриба ва тавсияву маслиҳатҳои олимону мутахассисон агротехникаи парвариши зироатро хуб ба роҳ монда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро афзун намоянд. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, вилояти хатлон, ахбор. фаровонии бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ натиҷаи заҳмати шабонарӯзии деҳқонони кишвар аст. ҳоло дар ноҳияи дӯстии вилояти хатлон якчанд намуди маҳсулоти кишоварзӣ ҷамъоварӣ шуда истодаанд ки барои қонеъсозии талаботи аҳолӣ пешбинӣ шудааст. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. истифодаи мақсадноки ҳар қитъа замин, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва рӯёнидани ҳосили фаровону хушсифат аз самтҳои афзалиятноки сиёсати аграрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад кишоварзони вилояти хатлон аз ҷумла ноҳияи дӯстӣ барои иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар ва таъмини амнияти озуқаворӣ талош намуда аз имкониятҳои мавҷудаи замину иқлими мусоид самаранок истифода мебаранд. айни ҳол дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи дӯстӣ ҷамъоварии ҳосили сабзавоти барвақтӣ оғоз гардида пиёз, карам, гулкарам ва лаблабу ки аз ҷумлаи маҳсулоти серистеъмол ба шумор мераванд, имрӯзҳо ба бозорҳо пешниҳод карда мешаванд. фаровонии ин намуди маҳсулот бозгӯи меҳнати софдилонаи кишоварзон ва риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ дар раванди кишту парвариши зироат мебошад. пиёзи барвақтӣ, картошка, карам, гулкарам, лаблабуи сурх ба бозорҳои дохилӣ ва бозорҳои пойтахтро аллакай ба маҳсулотҳои ба тару тоза таъмин намуда истодам.
имрӯзҳо дар саҳроҳои хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи дӯстӣ ҳосили пиёзи барвақтӣ пухта расидааст. Аллакай баъзе хоҷагиҳо ҳосилро ҷамъоварӣ карда ба бозор пешниҳод карда истоданд. ҳосили фаровони имсола дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ ҳамзамон ба хориҷи кишвар содирот мешавад. тибқи иттилоъ имсол дар ҳудуди ноҳияи дӯстӣ дар майдони зиёда аз 400 гектар кишти пиёзи барвақтӣ гузаронида шудааст ва ҳосили интизорӣ аз ҳар гектар ба ҳисоби миёна то 600 центнериро ташкил медиҳад. طبق گفته متخصصان نگاهبین سریوقتی و استفاده اصولهای معاصر کشاورزی امکان داده است که امسال حاصل پیاز با صفت خوب رویانیده شود. دهقانان اصیل پیاز پروری ناحیه دوستی در این سال پیاز بروقتی را با بازارهای مملکت علاقه پیشکش نمودند. حاصل پیاز به حد خوب است. از 1 گکتار زیاده از 600 سنتر حاصل گرفته ایستادند. ترتیب و نظام درست استفاده زمین‌های کارم را میتوان در خواجگی تخم پروری به نام ارگش سلطانov مشاهده نمود. در این خواجگی ده‌ها نامگوی زراعت کشاورزی پرورش یافته کارهای اگرتکنیکی از جمله نرمکنی بین قطارها، غذادهی و آبیاری سریوقتی با استفاده از تکنیکای معاصر عملی می‌گردند. این همه از مسئولیت بلند کشاورزان و مناسبت عاقلانه آنها به زمین شهادت می‌دهد. حاضر همین قطعه جای 15 گکتار میشینکا را تسمچه قطعی جفت کرده استیم. نصیب بعد این ما مکه دان میکاریم. بعد مکه دان سبزی، کرم، گل کرم در یک موسم 3 حاصل جمع‌آوری کرده میشوند. طور مشاهده گردید در خواجگی تخم پروری به نام ارگش سلطانov کشت و پرورش زراعت گوناگون غذایی هم در میدانهای کشاد و هم با استفاده از گرمخانه‌های موسمی و دائم عمل کننده به راه مانده شده است. این تجربه امکان می‌دهد که در تمام فصل‌های سال استحصال محصولات تر و تازه ادامه یابد و بازارها پیوسته با سبزیجات وطنی تامین گردد. رحمت با راهبرای دولت که همین زمین با ما را دادند. ما اولوی مهنت می‌نیم. نه خصلش می‌فروشیم. در زمین برکت یافته استیم. زندگی ما پیش برده استیم. کشت کارتوشکا نیز در ناحیه دوستی موافق نقشه پیش بینی شده به راه مانده شده. عین زمان نشء و نما و حاصلبندی آن خوب ارزیابی می‌گردد. دهقانان امید دارند که امسال نیز از این زراعت حاصل فراوان و خوش صفت به دست می‌آورند. با گفته آنها جمع‌آوری حاصل کارتوشکا در روزهای نزدیک نیز آغاز می‌یابد. اسماعیل صاحب نظریان، اسکندر سعید، ناحیه دوستی، اخبار. дар шаҳри Истарафшан ба бунёди боғҳои нав афзалияти бештар дода мешавад. бо ҳадафи рушди соҳа дар ҳудуди обанбори Заринруд ва канори шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Истарафшан Хуҷандчаноғ беш аз 3000 ниҳолони мевадиҳандаи себ шинонида шуд. дар ин тадбир кормандони ташкилоту идораҳо ва сокинон иштироки фаъолона доштанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. истарафшан дар баробари шаҳри саноатӣ ба ҳисоб рафтанаш инчунин дорои имкониятҳои фарохи соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла боғу токпарварӣ мебошад. дар ин сарзамин ҳамасола садҳо бех ниҳолони гуногуни мевадиҳандаи содиротӣ ва гулу буттаҳои ороишӣ шинонида мешавад ки на танҳо ба мувозинати иқлими муҳити зист балки ба рушди иқтисоди миллӣ низ заминаи устувор мегузорад. бо назардошти ин имрӯз бо иқдому ташаббусҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истарафшан инчунин сокинони деҳот дар минтақаи обанбори Заринруд ва канори шоҳроҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе Истарафшан Хуҷандчаноғ беш аз 3000 бех ниҳолони гуногуни себ шинонида шуданд. зиёда аз 300 нафар кормандони ташкилоту идораҳо ва сокинони гирду атрофи маҳалли ниҳолшинонӣ дар ин маъракаи ғамхорона ба табиат иштирок намуда ниҳолони себро тибқи қоидаҳои агротехникӣ шинониданд. зимни ҳашари дастаҷамъона масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истарафшан ба кормандон ва сокинони деҳот иброз намуданд ки амали мазкур дар доираи соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ амалигардонии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва истиқболи арзанда аз ҷашни бузурги миллат 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида минбаъд низ чунин чорабиниҳо густурда роҳандозӣ карда мешаванд. дар ин ҷода баҳри бо ниҳолони хушсифат ва ба иқлими шаҳр мувофиқ таъмин намудани хоҷагиҳо ва сокинони деҳот саҳми муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Истарафшан муҳим арзёбӣ мегардад. тибқи иттилоъ дар соли 2026 аз ҳудуди заминҳои хоҷагии ҷангали шаҳри Истарафшан зиёда аз 4000 бех ниҳол
ниҳолони сояафкан ба фурӯш бароварда шудааст. имсол муассисаи давлати хоҷагии ҷангали шаҳри Истаравшан иқдом гирифтааст ки нақшаи дар пешистодро ба итмом расонад ва барои иҷрои он кӯшиш ба харҷ диҳад. феълан дар ниҳолхонаи хоҷагии ҷангали шаҳри Истаравшан шинонидани кӯчатҳои ниҳолони нави Можжавелник, Туякалпакт ва Сасна бо маром идома дорад. тибқи иттилоъ дар соли 2026 дар заминҳои хоҷагии ҷангали шаҳри Истаравшан 100 000 дона кӯчатҳои ниҳолони сояафкан шинонида мешавад ки алҳол дар ин самт корҳо бо ҷӯшу хурӯш идома дорад. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Истаравшан, Ахбор. дар шаҳри панҷакент ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ҷиҳати муаррифии хӯрокҳои миллии тоҷикӣ ва ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин шаҳри таърихӣ бинову иншооти тарҳи муосир сохта ба истифода дода мешавад. ҳоло дар шаҳр сохтмони бинои маркази оши палов бо тарҳи миллӣ идома дорад ки он дар оянда метавонад ба яке аз нуқтаҳои ҷолиби сайёҳӣ табдил ёбад. гузориши Далери Бозор. дар маркази шаҳри Панҷакент сохтмони бинои нави маркази оши палав бо тарҳу услуби миллӣ ҷараён дошта. Он ҳамчун яке аз иншооти муҳим дар самти рушди сайёҳӣ ва муаррифии фарҳанги миллӣ арзёбӣ мегардад. иншоот аз 3 ошона иборат буда бо истифода аз унсурҳои меъмории миллӣ бунёд мешавад. дар таҳриррезии он ба нақшу нигори анъанавии тоҷикӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида. намуди зоҳирии он бозгӯи фарҳангу тамаддуни ғании миллати тоҷик хоҳад буд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта бо сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи муосир пеш бурда мешаванд. ҳамзамон дар раванди сохтмон ҳифзи хусусиятҳои миллӣ ба таври комил таъмин мегардад. иншооти мазкур на танҳо ҳамчун маркази хизматрасонии хӯрокворӣ балки ҳамчун макони фарҳангӣ ва ҷалби сайёҳон хизмат хоҳад кард. ҷойгиршавии он низ хеле мувофиқ интихоб гардида дар соҳили дарёи Зарафшон бунёд шуда дар шафати он ҳавзҳои моҳипарварӣ ташкил карда шуданд. ин имконият фароҳам меорад ки меҳмонон ва сайёҳон на танҳо аз таъми хӯрокҳои миллӣ баҳра бардоранд балки аз манзараҳои зебои табиат ва шароити фароғат низ истифода намоянд. бинои оши палав махсус барои ҷалби сайёҳон аҳамияти калон дорад, зеро шаҳри Панҷакент ки дорои ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ мебошад сол то сол таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилию хориҷиро бештар ҷалб менамояд. ҳамзамон ин шаҳр ҳамчун маркази ҳунармандӣ низ шинохта шуда ворид гардидани он бар рӯйхати шаҳрҳои ҷаҳонии ҳунармандӣ аҳамияти байналмилалии онро боз ҳам тақвият бахшидааст. дар ҳамин замина бунёди чунин як маркази муосири пешниҳоди хӯрокҳои миллӣ иқдоми саривақтӣ ба ҳисоб меравад. ҳадафи асосии сохтмони бино муаррифии таомҳои миллӣ ба хусус оши палав ба меҳмонон ва сайёҳон ва ошно намудани онҳо бо фарҳангу анъанаҳои тоҷикӣ мебошад. инчунин бинои мазкур метавонад ба як маркази фарҳангӣ табдил ёбад ки дар он на танҳо хизматрасонии хӯрокворӣ балки баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ, муаррифии ҳунарҳои мардумӣ ва намоиши анъанаҳои миллӣ ба роҳ монда шаванд. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншоот барои сокинон ҷойҳои нави корӣ фароҳам омада сатҳи хизматрасонӣ дар шаҳр боз ҳам беҳтар мегардад. ҳамзамон ин иқдом ба рушди инфраструктури сайёҳӣ ва баланд бардоштани нуфузи фарҳангии шаҳри Панҷакент мусоидат хоҳад кард. қайд кардан ба маврид аст ки бинои оши палав то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба истифода дода мешавад. ин тӯҳфаи арзанда ба ҷашни бузурги миллӣ буда нишонаи равшани ободию пешрафти шаҳри Панҷакент маҳсуб меёбад. дар маҷмӯъ бунёди иншооти мазкур қадами муҳим дар роҳи муаррифии фарҳанги миллӣ, рушди сайёҳӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон ба ҳисоб рафта дар оянда ба яке аз мавзеъҳои ҷолиби шаҳри Панҷакент табдил хоҳад ёфт. Далери Бозор, Зарҳуни Неъматулло, шаҳри Панҷакент, Ахбор. имрӯз бо ибтикори вазорати саноат ва технологияҳои нав ҷиҳати амалисозии барномаи тавсеяи имконияти ҷавонон тавассути рушди малакаҳои касбӣ ва дастгирии инноватсияҳо дар Тоҷикистон чорабинӣ баргузор шуд ки дар он ҷавонон дастовардҳои худро дар самти ихтироъкорӣ ва татбиқи илм дар истеҳсолот муаррифӣ намуданд. гузориши ҳамкоронамон. аз таҷрибаомӯзӣ то шуғл дар шаҳри Душанбе зери унвони тақвияти ҷавонон тавассути рушди малакаҳо ва пешбурди инноватсияҳо чорабинӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд аз намоишгоҳи ширкатҳои истеҳсоли ватанӣ ва ихтирооти донишҷӯёни тоҷик дидан намуданд. дар намоишгоҳ ихтирооту таҷрибаомӯзии ҷавонони болоёқад натиҷагирӣ карда шуд. дар доираи барномаи таҷрибаомӯзии мутахассисони ҷавон аз моҳи сентябри соли 2025 то моҳи марти соли 2026 дар 20 ширкати ҷаҳонӣ
248 мутахассисони ҷавони кишвар ба таҷрибаомӯзӣ ҷалб гардиданд ки аз ин шумора 138 нафараш ба кори доимӣ таъмин шуданд. боиси ифтихор аст ки имрӯз ҷавонони хиратманди замони истиқлол барои саҳм гузоштан дар соҳаи саноат бисёр шавқу рағбати зиёда дошта ва мо имрӯз имконият пайдо кардем ки ҷавонони болаёқати ҷумҳуриро ба таҷрибаомӯзӣ ва ба ҷойҳои корӣ таъмин намоем. дар ҳамоиш гуфта шуд ки дар шароити ҷаҳони муосир рушди босуръати технологияҳои иттилоотӣ ва рақамикунӣ ба яке аз омилҳои асосии пешрафти давлатҳо табдил ёфтааст. аз ин рӯ иштирокчиён бо истифода аз барномаи тақвияти ҷавонон тавассути рушди малакаҳо ва пешбурди инноватсияҳо метавонанд аз технологияҳои рақамӣ, ихтироъкорӣ ва барномасозӣ истифода намоянд ки ин ба баланд бардоштани саводнокии рақамии ҷавонон мусоидат менамояд. таҳлилҳо нишон медиҳад ки мақсади асосии барномаи таҷрибаомӯзии мутахассисони ҷавон ба таври мунтазам ба ҷои кор таъмин намудани ҷавонон мебошад. дар асоси барномаи мазкур зиёда аз 100 нафар ҷавонони болоиқаи тоҷик низ ба кор фаро гирифта шудаанд. дар фарҷом як қатор ширкатҳои ватанӣ ки барои ҷалби бештари таҷрибаомӯзон саҳми арзанда гузоштаанд бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар вилояти бадахшон баҳри рушди соҳаи саноат ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир тадбирҳои амалӣ тақвият дода мешавад. мутахассисони коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти антисептикии ноҳияи Дарвоз барои қонеъсозии талаботи аҳолӣ истеҳсоли ин намуди маҳсулотро афзоиш медиҳанд. гузориш дар ин хусус. бо супориши пешвои миллат барои табобату пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ дар ноҳияи Дарвоз ин коргоҳ ба истифода дода шуд. ҳоло дар ин ҷо барои муассисаҳои табобатӣ маҳлулҳои антисептикӣ, ниқобу айнак ва либосҳои муҳофизатӣ тавлид мекунанд. алҳон корхона бештар ба истеҳсоли дорои менавазин машғул аст. асосан ин дору барои табобати банду буғуми рону кос, дарди миён, хориши пӯст, сармозадагӣ истифода мешавад. дастгоҳу таҷҳизоти коргоҳи мазкур аз ҷумҳурии Туркия интиқол дода шуданд ва ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ мебошанд. дар ин коргоҳ ду намуди маҳлули антисептикӣ бо андозаҳои гуногун истеҳсол мегардад ва дар ҳар ду хати истеҳсолӣ сокинони маҳаллӣ кор мекунанд. ин коргарон баъди омӯзишу аз худ кардани технологияи муосир ба кор шурӯъ карданд ва аз натиҷаи корашон қаноатманд мебошанд. иқтидори истеҳсолии коргоҳи мазкур дар як шабонарӯз то 10 тонна истеҳсол кардани маҳлули антисептикиро дорад ва бештарин маҳсулотро дар асоси шартнома бо муассисаҳои табобатӣ истеҳсол мекунанд. дар ин цехи антисептик мо маҳсулотҳои доруборӣ аз ҷумла менавазин, халасас, антисептик гел, спирти 70% ва дигар маҳсулотҳои дорубориро истеҳсол мекунем. мо маҳсулоти худро дар ҳудуди ҷумҳурӣ, дар вилоят ва шаҳри Душанбе ва дигар ноҳияҳо ба фурӯш мегузорем. саноаткунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ қабул гардида дар татбиқи ин ҳадафи муҳими стратегӣ соҳибкорони ватанӣ саҳми арзанда мегузоранд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи Дарвоз, ахбор. дар шароити муосир масъалаи баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тақвияти худогоҳии миллӣ ва пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳаракату равияҳои ифротӣ ва экстремистӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлат ба ҳисоб меравад. дар ҳамин замина мулоқоти масъулини суди вилояти Хатлон бо сокинони деҳаҳои парчами Ковиён ва лайлакони ҷамоати деҳоти вобканти ноҳияи Қубодиён баргузор гардид ки дар он масъалаҳои муҳими пешгирии терроризм ва экстремизм мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. бо мақсади тақвияти маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, баланд бардоштани ҳисси масъулияти сокинон ва пешгирии ҳама гуна падидаҳои номатлуби дорои хусусияти террористӣ ва экстремистӣ, кормандони суди вилояти Хатлон бо сокинони деҳаҳои парчами Ковиён ва лайлакони ҷамоати деҳоти вобканти ноҳияи Қубодиён вохӯрии судманд баргузор намуданд. дар ҷараёни ин мулоқот таъкид гардид ки дар шароити ҷаҳонишавӣ ва рушди босуръати технологияҳои иттилоотӣ, гурӯҳҳои ифротӣ аз воситаҳои гуногун, аз ҷумла шабакаҳои иҷтимоӣ истифода бурда кӯшиш менамоянд ҷавононро ба роҳи ғалат равона созанд ва онҳоро ба доми худ ҷалб намоянд. таъкид гардид ки баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ миёни наврасону ҷавонон яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлат ва вазифаи умумии ҷомеа ба шумор меравад. аз ин рӯ муқоимат ба чунин хатарҳо танҳо тавассути ҳамкории ҷомеа, давлат ва ҳар як шаҳрванд имконпазир мебошад. ҳамзамон дар рафти мулоқот
мулоқот мубодилаи афкор доир ба нақши оила муассисаҳои таълимӣ ва ҷомеа дар тарбияи дурусти ҷавонон сурат гирифт. иштирокчиён таъкид намуданд ки маҳз ҳамкории устувори ин ниҳодҳо метавонад ҷиҳати пешгирии гароиши ҷавонон ба андешаҳои ифротӣ ва таҳкими арзишҳои миллӣ нақши муҳим бозад. ҳунармандӣ дар шаҳри тирӯзнода сол аз сол рушд ёфта ба яке аз соҳаҳои муҳими иқтисодию фарҳангии минтақа табдил меёбад. бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва таваҷҷӯҳи ҳунармандон анъанаҳои қадимаи миллӣ аз қабили атласу адрасбофӣ, гулдӯзӣ, кулолгарӣ ва дигар намудҳои ҳунарҳои мардумӣ эҳьё ва рушд меёбанд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. гулбону наврӯзова ҳунарманди чирадаст солҳои зиёд ба атласу адрасбофӣ машғул буда дар рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳми арзанда мегузорад. ӯ фаъолияти худро дар шаҳри турсунзода ба роҳ монда бо эҳтиром ба анъанаҳои миллӣ ин касбро пайгирона идома медиҳад. ҳар як ин риштаи мо дар 360 сим гузаронда ҳар як нахи ин ҷои худаша дорад. агар як диваи мо хато кунем рӯи ин безеб мешавад. ба ҳамин хотир мо як рӯз то бегоҳ мо барои ҳамин ришта гузаронӣ вақти худамонро сарф мекунем. а дигар вақт бошад вақти бофтанаш ба не вақти бофтанаш ба мо дар як соат 1.5 метр мато тайёр мекунем, мебофем адрас беқасам адрас 1.5 метр мебофем дар як соат. дар як рӯз мо 10-15 метра мебофем. бо мақсади рушди ҳунари аҷдодӣ ва фароҳам овардани ҷойи корӣ гулбону наврӯзова дар манзили истиқоматиаш коргоҳи ҳунармандӣ ташкил намудааст. дар ин ҷо бо истифода аз усулҳои анъанавӣ матоъҳои атласу адрас омода гардида бо нақшу нигори миллӣ оро дода мешаванд. маҳсули дасти ин ҳунармандон имрӯз бо сифати баланд ва зебоии хос миёни харидорон маҳбубият пайдо кардааст. махсусан либосҳои омодашуда ва матоъҳои истеҳсол намудаашон дар бозорҳои маҳаллӣ талаботи зиёд доранд. падаромон бобо бибиҳомон меросат ба худомон касб карда ҳаминоя ёд гирифтем. падаромон дар ҳамин деҳаи қаратоғ артели беқасаму атласу адрас кушодагӣ буданд. моон падаромон ёд гирифта шогирд карда ҳамина дар хонамон тайёр мекардем. модоме ки ина дар хонамон тайёр мекардем бурда бо дар ҳамун деҳаи хурдакак буд дар ҳамунҷа 4 станок доштам падарам. ҳамун кас ёд гирифта ҳозир то ҳоли ҳамин касба давом досодем. моҳон аз ҷаноби олӣ миннатдор ки ҳамин рушди мардумӣ ки барҳам хӯрдагӣ буд аз нав барқарор каранд. ҳаминое мо дида бо хурсанд шуда ҳамин касби падария бо эҳьё карда ҳозир кор карда истодем. албатта фаъолияти чунин ҳунармандон дар эҳьё ва ҳифзи мероси фарҳангии миллат инчунин муаррифии ҳунарҳои миллӣ дар сатҳи баланд аҳамияти калон дорад. гулбону наврӯзова бо меҳнати ҳалол ва маҳорати касбии худ намунаи ибрат барои насли ҷавон ба шумор меравад. барномаи таҳсили ҷавонон дар донишгоҳҳои пешрафтаи ҷаҳон ки ин иқдом дар доираи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мегардад, дар омодасозии мутахассисони дараҷаи олӣ яке аз усулҳои самаранок мебошад. дар ноҳияи Данғара сеюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар ҷумҳурияи Тоҷикистон 2026 баргузор шуд ки дар он дастовардҳои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии ҷаҳон муаррифӣ гардид. Салоҳиддин Неъматзода гузориш медиҳад. дар муассисаи давлатии маҷмӯаи варзишии ноҳияи Данғара сеюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар ҷумҳурияи Тоҷикистон 2026 баргузор гардид. фестивали мазкур ки бо ташаббуси муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалии вазорати маориф ва илми ҷумҳурияи Тоҷикистон роҳандозӣ гардид, дар он зиёда аз 60 донишгоҳҳои олӣ аз 15 давлати дунё иштирок доштанд.
масъулини мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Данғара иброз доштанд, ки барои баланд бардоштани савияи дониши ҷавонон бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санадҳои зиёди байналмилалӣ оид ба таҳсили ҷавонон дар хориҷи кишвар ба имзо расидааст. қисмате аз ҷавонони мо имрӯз дар хориҷи кишвар таҳсил менамоянд ва қисмате ки таҳсили хориҷи кишварро ба итмом расонидаанд дар соҳаҳои мухталифи кишвар бо ихтисосҳои гуногун кору фаъолият намуда истоданд. ин албатта як шароити хуб аст, фароҳам оварда шудааст. хатмкунандагон метавонанд ки дар гурӯҳҳои ройгон шомил шаванд ва таҳсили худро дар хориҷ аз кишвар идома диҳанд. сипас чанде аз намояндагони донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ ки соли сеюм аст дар ин фестивал ширкат менамоянд, аз ҳамкорӣ бо соҳаи маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипосмандӣ намуда имкониятҳояшонро барои фаро гирифтани ҷавонони тоҷик ба таҳсил муаррифӣ намуданд. Мы уже не первый раз на выставке, вот, приезжаем уже третий год. В нашем университете учатся более 100 студентов из Таджикистана. Вот, у нас огороженная территория, есть и кампус, бассейн, спортзал, то есть очень удобно ребятам, поэтому к нами едут. дар қисмати дигари фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ хатмкунандагону дигар довталабон аз 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олии кишварҳои хориҷӣ суҳбати озод намуда касбу ихтисосҳои ба худ мувофиқро интихоб намуданд. ман Бухоризода Муниса, хонандаи синфи 11-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 26 ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ. Ман ҳамчун як хатмкунанда дар ин фестивал иштирок намуда аллакай ихтисосҳои худро интихоб намудам. Мехоҳам ки дар хориҷи кишвар таҳсил намуда дар оянда барои халқу ватани худ омада дар Тоҷикистони соҳиб истиқлол хизмат кунам. Меня зовут Мирзаева Насибахон. Сегодняшний фестиваль мне очень понравился, особенно российские вузы, которые представляли свои универы и колледжи. Для меня это было особо интересно, потому что в будущем я бы желала учиться именно в Российской Федерации. мавриди зикр аст ки сеюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2026 барои ҳама ширкаткунандагон имконияти бузург ва майдони муносибе ҷиҳати ҳамгироии таҷриба, муайянсозии самтҳои нави ҳамкорӣ, мубодилаи афкор ва муаррифии низоми таҳсилотро фароҳам оварда масири нави муносибатҳои бисёр ҷанбаро дар соҳаи маориф асос мегузорад. китоб равшангари роҳи фардои инсон буда ҳар як нафарро ба дунёи рангин мунаввари илму маърифат раҳнамоӣ мекунад. яке аз ҳадафҳои меҳварии тадбири муҳими фарҳангӣ ҳафтаи китоби наврастони Тоҷикистон мебошад. ба ин муносибат дар шаҳри Бохтар ва ноҳияи ёвони вилояти Хатлон чорабинии фарҳангӣ маърифатӣ доир гардид. дар шаҳри Бохтар фестивали ҳафтаи китоби кӯдакон ва наврасони Тоҷикистон таҳти унвони фуруғи маърифат бо иштироки васеъи хонандагон, омӯзгорон, аҳли фарҳанг ва масъулини соҳа бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. чорабинӣ бо ҳадафи тарғиби фарҳанги китобхонӣ, баланд бардоштани завқи мутолиа дар миёни кӯдакон ва наврасон, инчунин арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ роҳандозӣ шуда дар фазои идона ҷараён гирифт. шоирон, адибон, намояндагони масъул ва дигар меҳмонон нахуст аз гӯшаҳои алоҳидаи асарҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, тоҷикон, шоҳнома ва гӯшаи китобҳои тозанашр боздид намуданд. мақсади асосии баргузории чунин фестивалҳо ин ҷалби наврасону кӯдакон ба мутолиаи китоб, баланд бардоштани шавқи онҳо ба китобхонӣ ва ташриф овардан ба китобхонаҳо мебошад. қайд гардид ки чоп ва дастраси умум гардидани осори гаронбаҳои мутафаккирони тоҷик аз ҷумла асари тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ва шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ дар тарбияи маънавии насли наврас нақши муҳим доранд. ҳамзамон масъулин доир ба беҳтарсозии шароити китобхонаҳо, ғанигардонии фонди онҳо бо адабиёти тозанашр ва ҷалби бештари наврасон ба китобхонӣ андешаҳои худро баён доштанд. дар поёни ин ҳамоиши фарҳангӣ аз ҷониби кормандону хонандагони фаъоли муассисаи давлатии китобхонаи оммавии вилояти Хатлон ба номи Шамсиддини Шоҳин барномаи мукаммали театронидашуда иборат аз суруду таронаҳо дар ситоиши китоб, ватандорӣ, рақсҳои зебои кӯдакону наврасон манзури иштирокдорони фестивал гардонида шуд.
чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳафтаи китоби кӯдакони наврасони тоҷикистон дар ноҳияи ёвони вилояти хатлон низ бо дастовардҳои назаррас, барномаҳои ҷолибу хотирмон ва озмунҳои зеҳнии шавқовар ҷамъбаст гардид. ибтидо аз муассисаҳои томактабӣ ва баъдан муассисаҳои таълимӣ ин тадбири фарҳангӣ идома ёфта, беҳтаринҳо ба сатҳи ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. бо ибтикори китобхонаи бачагонаи ноҳияи ёвон дар заминаи андешидани тадбирҳои судманд барои ҷалби наврасон ба китобу китобхона дар байни тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ ва муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия чорабиниҳои маърифатӣ баргузор карда шуд. аз ҷумла тарбиятгирандагони муассисаи томактабӣ рақами 13 тавонистанд дар доираи ҳафтаи мазкур маҳорату истеъдоди хешро муаррифӣ намоянд ва аз ҷаҳони китобу дури маънӣ баҳравар гарданд. дар толори қасри фарҳанги ноҳия чорабинии фарҳангӣ доир шуд, ки дар он иштирокчиёни фестивал ва дӯстдорони каломи баъдеъ иштирок намуданд. зимни чорабинӣ иброз гардид, ки китоб чароғи роҳи инсон аст, он равшании маърифат, фарҳанг ва ахлоқро ба дилу зеҳни ҳар як хонанда меорад. бо ҳамин ҳадаф ҳамасола дар мамлакат ҳафтаи китоби кӯдакони наврасон бо шукӯҳу шаомати хоса баргузор мегардад. ин ҳафта на танҳо як чорабинии фарҳангӣ, балки иди ҳақиқии дӯстдорони китоб аст. дар ин рӯзҳо кӯдакони наврасон бо ҷаҳони рангини адабиёт ошно шуда, аз асарҳои адибони тоҷик ва ҷаҳон баҳра мебаранд. китобхонаҳо ба макони дӯстдоштаи онҳо табдил ёфта муҳити илмомӯзӣ ва эҷодкорӣ боз ҳам фаъол мегардад. дар доираи ин ҳафта озмунҳои гуногун, намоиши китобҳо, мулоқот бо адибон ва чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор гардид. кӯдакон имконият пайдо намуданд, ки истеъдоди худро нишон диҳанд ва муҳаббати хешро ба китоб иброз намоянд. дар ҷараёни чорабинӣ масъулини китобхонаҳои ноҳия ва иштирокчиёни фаъол бо диплому сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд. роҳандозии ин тадбир қадами муҳимест дар роҳи тарбияи насли босавод, фарҳангдӯст ва ватандӯст, зеро миллате ки китоб мехонад, ояндаи равшан дорад. шумораи қурбониёни обхезӣ дар афғонистон ба 148 нафар расид. дар яке аз корхонаҳои истеҳсоли коғази штати онтариои амрико сӯхтор сар зад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. шумораи қурбониёни обхезӣ дар афғонистон ба 148 нафар расида, 216 нафари дигар захмӣ ва 8 каси дигар беному нишон гаштанд. аз зарбаи офати табиӣ аксаран шаҳри Кобул, Каписа ва Парван зарар диданд. дар он ҷо беш аз 1000 хона хароб шуда, инфраструктури роҳҳо осеби ҷиддӣ диданд. ин офат инчунин тақрибан 7000 гектар заминҳои кишоварзиро фаро гирифт. амалиёти наҷотдиҳӣ дар минтақаҳои аз офати табиӣ зарардида дар шароити боришоти доимӣ, ки зиёда аз 2 ҳафта идома дорад, гузаронида мешавад. метеорологҳо дар бораи хатари обхезии нав ва ярчфароӣ дар рӯзҳои наздик ҳушдор медиҳанд. дар штати Нью-Йорк, иёлоти муттаҳидаи Амрико, якчанд нафар ғоратгарон ба мағозаи ҷавоҳирот дохил шуда, ҷавоҳироти арзишманд ва гаронбаҳои зиёдро ба маблағи $1.7 миллион бо худ бурданд. ҷинояткорон ҳангоми содир намудани ҷиноят низ ба харидорон ва соҳибони мағоза осеби ҷисмонӣ расонидаанд. ба гуфтаи додситон, алайҳи онҳо парвандаи ҷиноӣ боз шуда, ҷазои ҳаддиаксари онҳо 20 соли зиндонӣ пешбинӣ шудааст. дар яке аз варзишгоҳҳои Бразилия ҳангоми мусобиқаи байналмилалии шамшербозӣ сӯхтор сар зад. барои хомӯш кардани сӯхтор 80 оташнишон ва 20 ада техникаҳои махсус сафарбар гардиданд. ба кормандони оташнишонӣ муяссар гардид, ки дар муддати 14 соат оташро хомӯш созанд. бар асари ин ҳодиса санаи баргузор кардани мусобиқаро ба рӯзи дигар гузарониданд. бар асари боридани аз меъёрзиёди борон дар ҷумҳурии Доминикан обхезӣ ва тӯфон ба амал омад. дар натиҷа 1000 хонаи истиқоматӣ бебарқ монд. мактабҳо ва дигар инфрасохтор то муддате баста боқӣ мемонанд. обхезӣ боиси ҳалокати 1 нафар гардид. тибқи иттилои хадамоти наҷотдиҳӣ беш аз 5000 нафарро ба ҷои амн кӯчониданд. дар баъзе аз минтақаҳое ки аз офати табиӣ зарар диданд, ҳолати изтирорӣ эълон намуданд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр саломат бошед.
ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Дар ин бахш шуморо бо вазъи обу ҳаво дар мамлакат барои фардо шинос менамоем. Мутахассисони агентии обу-ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо боришоти сусти борон ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 2-7 дараҷа, рӯзона 11-16 дараҷа гарм. Дар шарқи вилоят шабона 3-8 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 9-14 дараҷа, рӯзона 22-27 дараҷа гарм. дар ноҳияи Доманакӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 11-16 дараҷа, рӯзона 19-24 дараҷа гарм. дар ноҳияи Кӯҳӣ шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 8-13 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 6-11 дараҷа, рӯзона 19-24 дараҷа гарм. дар ноҳияи Кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 13-18 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбанда шабона бебориш пешгӯӣ шуда рӯзона борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво шабона 8-10 дараҷа, рӯзона 19-21 дараҷа гарм мешавад. бинандагони азиз, чунин буд маълумот доир ба вазъи обу ҳаво барои фардо 11 апрели соли 2026. тавсиятию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. соҳаи IT имрӯз яке аз роҳҳои зудтарин ва самараноктарин барои рушди иқтисод